салом алейкум. имрӯз ҳамроҳи Шамсиддин чакалдак ва орзуқ тайёр мекунем. дар мулкаки мо як рӯз биёиву қарорӣ бошад. дар мулкаки мо қавму қарорӣ бошад. лабханди шумо дубора ҷорӣ бошад. аз кӯчаву шаҳру деҳу қишлоқи шумо, аз кӯчаву шаҳру деҳу қишлоқи шумо ғамҳои сабил монда фарорӣ бошад. غمهای سبیل مونده فراری باشد.